устоди устодон сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс устоди абу абдуллоҳи рӯдакӣ дар қасидаи шикоят аз пирӣ хеле зебо қайд карданд ва гуфтанд ки маро бисуду фурӯ рехт ҳар чӣ дандон буд, набуд дандон лобалчароғи тобон, сапеду симзада буду дуру марҷон буд, ситораи саҳарӣ буду қатра борон буд. бинед воқеан ҳам мисраҳои зебо аст ва мо бошад аз ин мисраҳои зебо як ибораи хеле ва хеле зеборо интихоб кардему ба ҳамин лоиҳаи навтаъсисамон номгузорӣ кардем. чароғи тобон. дӯстони азиз, дуруд мегӯям ба ҳамон нафароне ки алон моро аз он тарафи экран тамошо карда истодед. ин аст нашри аввалини барномаи чароғи тобон ва умед бар он мебандем ки шумораи нашрҳои ҳамин барномаамон меафзояд ва дар давоми фаъолият ҳамин лоиҳаи мо метавонад ки бинандаҳои махсуси худро пайдо кунад. дар ин лоиҳа мо ҳаракат мекунем ки воқеан ҳам инсонҳоеро даъват кунем ки дар зиндагӣ чароғи тобон ҳастанд ва нафароне ҳастанд ки воқеан ҳам дар ҷомеа ба ватан ва ба ин халқу миллат хизмат кардаанд. бояд ҳам қайд кард ки лоиҳаи мазкур бо ташаббуси маркази хусусии дандонпизишкии садаф рӯи кор омадааст. аз ин хотирам дар нашри аввалини ин лоиҳа мо аз асосгузори ин марказ, яъне аз асосгузори маркази хусусии дандонпизишкии садаф, духтури дараҷаи олӣ, номзади илмҳои тиб Тураев Наимҷон Гафурович хоҳиш кардем ки худашон меҳмон бошанду мо бо худашон суҳбате ороем. алон дар меҳмонӣ мо ҳузур дорам. ассалому алайкум. устоди арҷуманд, хуш омадед. саломат бошед. сипоси бепоён мегӯям ки вақтатонро, фурсататонро барои сабту таҳияи нашри аввалини барномаи чароғи тобон арзонӣ доштед. саломат бошед. дуруди шумо, саломи шумо ба онҳое ки моро тамошо карда истодаанд. манам миннатдор ҳастам аз шумо ки як барномаи ташкил шуда истодааст ки ман фикр мекунам барои мардуми мо ин як диққати ҷолиб аст ва он проблемае ки дар соҳаи стоматология дида мешавад, ман фикр мекунам дар ҳамин барнома ҳам гуфтугузор мекунем, ҳам проблемаҳои фикру ақидаҳое ки ман зиёда аз 35 сол таҷрибаи корӣ дорам, аз ҳамин таҷрибаи кории худ пешниҳод мекунам, табобатҳоро пешниҳод мекунам. аз ҳама муҳимаш пешгирии ин ёва каселиҳои дандонро гуфтугузор мекунем ки то ки мардуми мо донанд. ба худ маълумотҳои зарурӣ гиранд. албатта. бинандои азиз, дар оғоз бояд ҳам қайд кард ки дар ин барнома, яъне дар лоиҳаи чароғи тобон, имрӯз мо ҳам аз ҳаёти устод маълумот мегирем ва ҳам аз ин ё он навъи бемориҳои дандон. дар барномаҳои дигар агар дигар шахсони шинохта ё дар блоки қайд кардам шахсони чароғи тобон меҳмон шуданд ва вобаста ба соҳаҳои худашон бо суҳбате хоҳем орост. устод, дар оғоз аз ҳаёти шахсиятон мехоҳем каме маълумот гирем ва ман умед бар он мебандам ки кам нестанд нафароне ки шуморо мешиносанд. аз ин хотир ҳар нафаре ки шуморо мешиносанд, ҳаёти шахсиятон то як андозаи муайян барои онҳо шавқовар аст. ва ман бидуни таъҷҷуб гуфта метавонам ки оилаи имрӯзаи шумо ҳама нафароне ҳастед ки барои рушду нумӯи ҷодаи тиб саҳмгузорӣ карда истодед. дуруст мана? худатон ва фарзандони азизи шумо дар ҳамин ҷодаи шумо ҳастанд? ман аз хурдӣ ки вақте ки дандонам дард кард ва ба назди духтур стоматолог рафтам, ман бисёр азоб кишидам. ба худ мақсад мондам ки ман бояд стоматолог шаваму мардумро аз ҳамин оризаҳои дандон эмин дорам. ёки ман табобати дандон ё табобати ҷоғи рӯйро ҳамин хел ёд гирам, аз худ кунам ки бедард табобат кунам, яъне дардро умуман нафаҳмам. ба ҳамин худ мақсад мондам ва аз паи ҳамин мақсад, аз паи пешравии ҳамин хондани институти ки давлатӣ ба номи абуалӣ ибни сино дохил шавам. дар
дармонгоҳҳои стоматологии вилоятии давлатӣ фаъолияти худро оғоз намудам. давоми 30 сол ман дар ҳамин дармонгоҳ фаъолият мекардам. чӣ хеле ки дар урфият мегӯям, як се чизи муҳим аст. якумаш ин як гӯем ки фарзанддор шудан, номи фарзанд, номи нек мондан ба фарзанд, касби худро омӯхтан. бо як кори хайр, кори нек аз тарафи динам гирим. баъди рафтани падар албатта давомдиҳанда кор фаъолияти падарро, инам як кори хайр будааст, фарзанд бояд давом диҳад. инҷо чӣ хеле ки ман дар боло зикр кардам, меҳру муҳаббате ки ман дорам нисбати ҳамин соҳаи худам ин буд ки хостам фарзандои манам ба мардуми мо хизмат кунанд. вақте ки шумо таҷрибаи мегиред, солҳо мерад, анакун солҳо ки рафт, дастоям на он қадар гӯем ки кор мекунад. қувваи пештара, қувваи ҷавонӣ, инҳо ин чизам ба назари ман камака таъсир мерасонад. ва ҳамин ман гуфтам ҷавоноям роҳ дим, ҷавоноям омӯзонем, ҷавоноям аз худ кунанд. барои ки ҳозир мо духтури стоматолого мебинем рӯз ҳар рӯз ҳамин пешравӣ дар соҳаи стоматология дар ҳақиқатан рӯз ҳар рӯз пешрафта истодааст. ҳам бо маводҳо, ҳам бо таҷҳизотҳо, ҳам бо илму амали ҳамин стоматологӣ моё водор мекунад ки пеш равем. барои ҳамон ҷавонон ин чизро бештар дарк мекунад. ташаккур. устод, худатонам огаҳ ҳастед ки баъзе аз ҳамватанони мо, баъзе аз инсонҳо дар чанд ҷодаҳо фаъолият мебаранд ва ман то ҷое ки медонам шумо танҳо дар ҷодаи тип ҳастед. мабудо дар байни фаъолият ягон каме иваз кардани роҳҳо ҳам буданд, мақсад дар дигар ҷодаҳо ҳам кам фаъолият мекардед? даромади иловагӣ ба ягон нафар зарар намекунад? албатта вақтҳое буд ки баъди солҳои 92-93 сол то солҳои 2000 сол ҳар яъне ба тиҷорат машғул будам. баъзе тиҷоратҳо буд, тиҷоратам мекардам барои пешравии зиндагӣ, барои ҳам пешрафти соҳаи худ, барои дарёфтани маблағҳо, барои дарёфтани маблағҳою ин маблағҳоро истифода бурдан барои харидани таҷҳизотҳои ҳозири замона. чӣ тавре ки ман гуфтам, замона ҳамин хел тараққӣ ёфт ки пеш рафт ки соҳаи стоматологияам ин қадар ба тезӣ пеш рафт ки қариб ки ҳар моҳу ҳар рӯз ҳар хел таҷҳизотҳои ҳозири замона баромада меистад ки баъзе вақт ки мо успед намекардем харидорӣ кардан. яъне баъзе монеъҳо пайдо мешуд ки мо ба харидор ин ё вай таҷҳизот харидан имкониятҳо набуд. барои ҳамон баъзе вақт тиҷоратам мекардам. дар байн будам. барои пешравии зиндагӣ, барои пешравии ҳамин соҳаи худам тиҷорат ёрдам медод. беҳтарин. устод, шумо бо мардум кор мекунед ва назди шумо дар як рӯз даҳҳо инсонҳо меоянд ва ҳар яке онҳо вобаста ба худ характер доранд, рафтор доранд. умуман кор кардан бо мардум чӣ гуна аст? зеро баъзе касбҳое ҳаст ки бо мардум сару кор намебаранд. саҳар ба ҷои корияшон ҳозир мешаванд ва соати коре ки поён ёфт ба хона мераванд. бо мардум не. аммо кори шумо, касби шумо бо мардум аст ва табиист ки як нафар фарзандашро меорад, як нафар падарашро, як нафар модар. бинед ки як бемор бошад, ба назди шумо ҳадақал 2 нафар ё 3 нафар инсон меоянд ва ҳар яке онҳо характерҳои гуногун доранд. бо мардум, бо халқ кор кардан чӣ гуна аст? мушкил нест? ман фикр мекунам ки ҳар як шахс вақте ки интихоби касби худро муайян мекунад, анамин интихоби касби худро бояд дӯст дорад.
бо мардум кор кардан шахсан барои ман ифтихор аст. шумо зиёда аз 30 соли умратонро ба ҳамин ҷода бахшидед, яъне ҷодаи дандонпизишкӣ, хулас соҳаи тиб гӯем. дар маҷмӯъ ин соҳа, ин ҷода ва ин роҳ ба шумо чӣ дода тавонист? чӣ дода тавонист? пеш аз ҳама ман миннатдори худро ба ҷомеаи меҳнатӣ ҳамин дармонгоҳи стоматологии давлатӣ мерасонам. барои чӣ? барои он ки маро тарбия карданд, маро ҳамин дараҷаҳо расониданд. ман аз устозои мо бисёр устозо доштем. мисоли он устози ман, шахсан устози ман доктори илмҳои тиб профессор исмоилов абдураим латипович ҳастанд. аз инҳо ҳам ибрат, ҳам илм, ҳам ҷодаи ҳамин соҳа, гӯем ки тамоми нозикҳои ҳамин бемориҳои стоматологӣ, табобаташ ва дигар корҳошад аз ҳамин устозо ман ёд гирифтам. чиро омӯхтам дар зиндагӣ ба ман кӯмак расонд. ҳар чиро дарк кардам, ҳар чиро дар зиндагии худам мисол камбудиҳое дидам ё ки бисёр монегиҳо пайдо шуд, ҳамиҳо кӯмак мерасондам. ҳаматарафа дар ҳар гӯем ки ба ман ёрдам мешуд. ҳамиҳо дастгирӣ мекарданд, кӯмаку дастгирӣ мекарданд, ёрдам медоданд. барои ҳамин ман худамро оиди фаъолияти худ хушбахт ҳисоб мекунам. умуман садаф таърихи чанд сола дорад устод? садаф таърихи накам аз 15 сол. накам аз 15 сол. хуб, замони рӯзи аввали таъсиси садаф чӣ гуна буд, имрӯз чӣ гуна аст? тамоман дигаргун аст? албатта садафе ки 15 сол чӣ хел буд, имрӯз умуман фарқияти калон дорад. ман чӣ хеле ки гуфтам, бо таҷҳизоташу бо усулҳои нави табобатӣ, ин ҳар сол ҳар хел табобат, ҳар хел таҷҳизот, ҳар гуна маводҳо барои хизматрасони стоматология дида мешавад. аз инҳо ворид кардем, таҷҳизотҳои нав ба нав ворид кардем. мисол мегирем компютери томографӣ ҷоғу рӯй ворид карда шуд. усулҳои нави табобатӣ, гузоштани имплантатҳо дар ҷодаи ҷарроҳӣ стоматология ва шинондани дандонҳои сунъӣ монанди диоксид сирконӣ ё ки сохтани бо воситаи компютерӣ сохтани дандонҳои сунъӣ. бисёр пеш рафтем. ман фикр мекунам назар ба 15 сол пеш. хуб, назар ба 15 сол пеш имрӯз куллан садаф дигаргун аст. хуб, 15 соли оянда шумо ҳамчун асосгузори ҳамин марказ ва ҳамчун як шахси асосии ҳамин марказ 15 соли оянда ин садафро шумо чӣ гуна дида истодаед? албатта дар ин ҷода мо кор карда истодем. ман фикр мекунам ки аз инам хуб дар самти муомила муошират, дар самти маводҳои нав, боз харидорӣ кардани таҷҳизотҳои ҳозири замона. дар ҳамин ҷодаҳо бисёр мо кӯшиш ғайрат кардостем ки боз аз инам аз ҳама муҳимаш як фикр мекунам клиники кунем ки ҳозир боз аз инам ҳозири замонтар бошад. барои сохтан ва харидорӣ кардани клиники нав мо ҳозир тайёрӣ дида истодем. беҳтаре. 15 сол ин бо гуфтану талаффуз кардан осон аст. аммо агар мо 15 сол роҳ тай кунем, чӣ қадар умуман соли дурудароз аст аз як ҷиҳат. хуб, 15 сол сабаби истодагарӣ кардани садафро шумо дар чӣ мебинед? зеро ҳастанд марказҳое ки масалан 1 сол 2 сол фаъолият мекунанд, соли 3-4 аллакай нестанд.
рост гуфтед. Ман сабаби давом додани фаъолияти ҳамин дармонгоҳ дар он мебинам ки боз такрор бошта мегӯм муомила муошират бо мардум, бо ҷомеаи меҳнатӣ кор кардан, чӣ хел муомила кардан, чӣ хел ба онҳо кор таъмин кардан ва ҳар рӯз тағриботу ташвиқот додан ба мардум, сифати баланди хизматрасонӣ стоматологӣ, ҳамин чизҳо муайян мекунад, водор мекунад ки дурандароз фаъолият кунад ин дармонгоҳ. шумо ҳамчун мутахассиси ҳамин ҷода гӯем аз вазъияти ин соҳа қонеъ ҳастед? албатта ҳозир бисёр дармонгоҳи хусусӣ бисёр нағз фаъолият мекунад. мумкин ки ифтихори мо, шаҳри мо, вилояти мо ин бана дармонгоҳи хусусӣ игниз, дармонгоҳи хусусӣ марворид бисёр дараҷаи баланд хизмат мерасонад. дар баробари дигар саволҳо бо иҷозаи шумо мехостам дар бораи як нави беморӣ ҳамсӯҳбат шавем ки ном гирифтааст кариес. хуб, ин нави беморӣ таърихи чандсола дорад ва таърихи уман чӣ гуна пайдо мешавад ва ҳолатҳои пешгириаш чӣ гуна аст ва сабаби пайдо шудани ин беморӣ дар чи аст? устод, дар ҳамин бора бо шумо мехостем ҳарф занем. ин бемории нав нест, ин бемории кӯна. ин солҳои сол ҳамин одам ки пайдо шуд, кариес ҳам пайдо шуд. чӣ тавре ки шумо гуфтид кариес ин чӣ худаш? кариес ин як бемории дандон аст, пӯсиши дандон. чизе ки мо медонем дандон аз қабатҳои гуногун иборат аст. мисол эмал, дентин, ҳамин пӯсидани ҳамин қабатҳо оварда мерасонад ҳамин кариеса. яъне кариес ин бемории дандон аст. аз чӣ пайдо мешавад? мисол мо дандонҳоро намешӯем, гигиенаи шахсиро дар вақташ риоя намекунем, бисёр вақт гӯем ки шириниҳо бисёр мехӯрем, маводҳое ки дар таркибашон кали, калсий надоранд, ё ки мисол ширу, твороку ҳамин чизҳоро бисёртар истеъмол намекунем. дандонҳоро як рӯз ду бор намешӯем. боз аз авлодӣ ҳам ҳаст. ҳамин кариес оварда мерасонад. ҳамин сабабҳое ки ҳозир чӣ хел ки ман гуфтам кариес оварда мерасонад. мана ҳозир дар инҷо мебинем пӯсиши кариеса. мана микроорганизмҳо вақте ки мо дандонро намешӯем, дар ҳамун шикофҳо, дар ҳамин байни дандонҳо микроорганизмҳо ба вуҷуд меоянд. вақте ки ношустани дандон мепӯсад. мана дар боло дида истодем чӣ хел мепӯсад дандон. пӯсида то ҳамун асабашу то рагҳои хуни дандон бо воситаи рагҳои хуни дандон оризо пайдо мешавад. оризои гӯем ки дигар оризои органҳои дарунӣ. мана чӣ хеле ки дидосем инҷо мана ҳамин микроорганизмҳое ки таъсир мерасонанд ба қабатҳои берунии дандон, ба эмалу дентин таъсир мерасонанд. дар вақташ агар мо табобат накунем дигар оризо пайдо мешавад. бо воситаи хун тамоми узви бадан барафта ин ё он органро бемор мекунад. боз ба беморӣ дучор меёбад. аммо чӣ тавре ки мо дар ҳамин ҷо дидостем чӣ хел таъсири ҳамин микроорганизмҳое ки дар дандон ҳаст ба дигар органҳо таъсир мерасонад. барои ҳамун ин кариес, пешгирии кариес, табобати кариес муҳим аст. чӣ тавре ки абуалӣ сино мегӯяд аз ҳама хубтарин табобат ё ки сифати баланди табобат ин пешгирии бемор аст. барое ки чӣ қадар ки мо ин ё вай беморро пешгирӣ мекунем, хусусан ҳамин
оиди карис гуфтосим мо сухан рондосим ина пешгириш аллакай табобат барои ҳамон мардум бояд фаҳмед чӣ хел пешгирӣ чӣ хел пешгирифтан дар кор якум гигиени шахсиро донистанаш дар кор ҳар як одам яъне ду бор табобат карданаш дар кор истеъмоли меваҳои сахттар себ нок турб ҳамин чизҳо бисёртар истеъмол карданаш дар кор сабзӣ истеъмол ҳамин вақте ки ҳамин истеъмол мекунанд камак сахттар меваҳоро вай худаш тоза мекунад дандон камтар истифода бурдан шириниҳо баъди истеъмол кардани шириниҳо дандонро зуд тоза кардан дар кор аллакай модар вақте ки дар батни худ фарзанд дорад фикр карданаш дар кор яъне истеъмоли кадом хӯрокҳое истеъмол карданаш дар кор ки дар таркиби он калси кали дигар элементҳое ки барои дандон барои ориз наёфтанаш истеъмол карданаш дар кор на ҳама вақт ҳар нафаре ҳамин карисро дида метавонад ё муайян карда метавонад духтур муайян мекунад бо чашми оддӣ агар дида нашавад бо рентген ҳар хел намудҳои муайян кардани карис мо медонем бо ҳамин маводҳо муайян карда мешавад карис ҳаст ё нест карисе ки пайдо карда мешавад зуд табобат мешавад вақте ки табобат кунем чӣ хел ки дар навор дидем дигар оризаҳо ба дигар оризаҳо дучор намешавад хулас бо ин навъи беморӣ гуфтем карис имрӯзҳо зиёд муроҷиат мекунанд албатта бемории карис аз қадиму аён бисёр паҳншуда нисбат ба дигар бемориҳои дандон ин бемориро мабоду худ табобат кунӣ ҳам мешавад яъне бисёр инсонҳо худатон огаҳ ҳастед ки дар хона вақте ки дандонашон ба дард кардан шурӯъ мекунад ҳаракат мекунанд як рӯз ду рӯз се рӯз бошадам ҳаракат мекунанд ки худашон табобат кунанд ба духтур нараванд мабоду ин навъи бемориро худи инсон табобат карда метавонад албатта табобат карда намекунад карис ин аллакай бемориро ки табобат мекунад духтур табобат мекунад бо таҷҳизоти худаш бо амалиётҳои худаш бо маводҳои стоматологӣ ин бемориро табобат мекунад худи шахс бемории карисро табобат карда наметавонад пешгирӣ карда метавонад пешгирӣ карда метавонад бинандаҳои азизу арҷманд агар мо вобаста ба дандон ба бемориҳои дандон агар мо ба устод савол пешниҳод кунем албатта савол поён намеёбад саволҳо хеле зиёд ҳастанд аввали фурсате ки барои мо ҷудо карда шуда буд афсӯс ки ба интиҳои хеш расид дар анҷом ба устоди азизу олиқадр барои омаданашон барои ташрифашон ва барои ташкилу баргузор намудани барои дастгирӣ намудани ин лоиҳа ҷаҳони сипос мегӯем ва мо албатта ваъда медиҳем ки дар нашрҳои дигари ин барнома устод вақташонро барои мо боз ҳам ҷудо мекунанд мо албатта умеди нек дорем ва дар нашрҳои дигари барнома мо боз ҳам саволҳои заруриву даркориро ба устод пешниҳод хоҳем кард ва аз устод албатта ҷавоби даркорӣ хоҳем гирифт устод барои шумо раҳмат шумоям раҳмат саломат бошед таманниёти шумо ба онҳое ки моро алон тамошо карданд ҳамеша сеҳату саломат бошанд дандонҳои худро эҳтиёт кунанд сарбаланду сарфароз бошанд сипос бинандаҳои азизу арҷманд ин буд нашри аввалини лоиҳаи чароғи тобон бизор ки ҳамеша хонаатон рӯшноӣ бошад ва дилатон равшан бошад ва онҳое ки ба атрофи шумо ҷамъ омаданд бигзор ба қадри онҳо расиду дӯст доред боқӣ ба ҳамаи шумо таҳсияти роҳон ҳастем ва умедваром мебандем ки рӯзҳои наздик мо метавонем ки нашри дигари ҳамин лоиҳаро манзури шумо гардонем.